бале, мусобиқа дар сатҳи байналмилалӣ дар дурустӣ дар сатҳи байналмилалӣ гузашт. Акнун мақсад ва нияте ки иҷра карда шуда буд, чорабинӣ ба он ният расидам. Мо бояд чӣ хеле ки ҳамин чорабинӣ дар ҳамин сатҳи ҷаҳонӣ ки гузашт, бояд варзишгарои мо ҳам дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳам хел бояд баромад кунанд. Роҷи ки мо дар пеш мусобиқаи гран-при дорем, мо бояд омодаи соз бинем, омодаи сахт бинем. Мо бо Федератсияи ҷудои тоҷик ҳозир ҳамкорӣ ва тайёргарӣ бо варзишгарона мебинем дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Москва ва дар дигар шаҳрҳо. ҳозир аз пеш бисёр меҳнати зиёд истодааст дар назди мисол мураббиё, дар назди мутахассисон ва ягона мақсад ҳамин аст ки обрӯи Тоҷикистонро дар ҷаҳон баланд бардорем, ки аз медали бозиҳои олимпӣ на фақат якта бошад, балки бисёр бошад. Асос чорабинии 2024 Олимпиада ва 2028 дар Амрико бозиҳои олимпӣ. Ман боварӣ калон дорам, ки дар Олимпиадаи 2028 албатта Тоҷикистон аз намуди куштини ҷудо соҳиби медали олимпӣ мешавад. Бисёр хуб. Формаи варзишии варзишгарон ё форми маъмулии варзишгаронро чӣ гуна дидӣ? Оё онҳо омода ба назар мерасиданд ба ин мусобиқа? Формашон ман мехостам бигӯям, ки мо акнун тайёргариро мебинем барои мусобиқаҳои ҷаҳонӣ. Камбудӣ зиёд аст. Имрӯз мо бисёр ба назар гирифтем ин чизҳоро ва меҳнати зиёд дар кор аст, ки мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ тонем мусобиқа соревноваться. Чтобы мы могли со своими соперниками могли бы соревноваться с ними. Фикр мекунед ӯ бахшои камбудие ки гуфтед дар ҷӣ ҳаст ва агар кӯмак кунед барои ислоҳи ҳамун камбудиҳо чӣ кор мекунед? Иҷа ҳозир мо фақат таҷриба дар кор, таҷриба мутахассис, ки мисол машқи туғриро мисол расписания кунад, машқ кунад, тамрин. Варзишгарои мо бисёрш дар гӯштини миллӣ ки омӯхта ҳастанд, бисёр сатҳи гӯштиншон камтарак замедления. Иншолло вазифаи мо ҳамин аст, ки ҳамчун мутахассис, ҳамчун мураббӣ ҳамин чизҳоро ислоҳ кардан. Мо мисли мисол баъзе дигар мисол нафарҳо наметонем бигем, ки мисоли кор намеша. Ҳамаи кор мешиданист. Вазифаи мураббӣ ҳамин, ки мисол от слабого сделать сильных, от сильного сделать великого. Да, кому-то нужна психологическая помощь, кому-то надо физическая помощь, да, кому-то нужно скорости и силы прибавить. Ну, ин ҳамин тараф, ҳамин равишда бояд машқ кардау тамрин кунанд. Бисёр хуб. Дар ду рӯз ки шоҳиди рақобатҳо будед, фикр мекунед чолиши асосӣ дар кадом вазн буд? Ба таъбири омафаҳми худамон, яъне конкуренсия бештар дар кадом вазнҳо буд? Оё ҳамон вазни 73 килограмми шумо чолишаш зиёдтар буд ё конкуренсия дар он зиёдтар ба чашм меомад? Мо дар ин мусобиқа дидем дар сатҳи баланд и чорабинирао, лекин варзишгарора не. Иншолло ҳозир ин варзишгарорам дар ҳамин сатҳи ҳамчун организатсия ҳамин мусобиқа ҳамин сатҳда бардоштана. Ман наметавонам ҳозир як касеро мисол ҷудо кунам, ки мисол ай варзишгаро ки бигем, ки мисол дар сатҳи ҷаҳон мисол қуввозмоӣ кардам. Бисёр хуб. ҳамун Абубакр Шеров ва худи Хирс ки дар дастаи вазни 73 килограмм ҳунарнамоӣ карданд, формаи маъмулии варзишошона чӣ гуна дидед? Онҳо
аз зумраи варзишгароне буданд ки ҳамун усулҳои маъмулӣ бештар иҷро кардан ба фикр нисбат ба дигар варзишгарон. Агар шарҳ диҳед рақобати финалии вазни 73 килограммро, ҳамун вазни худатро чӣ гуна шарҳ медиҳед ва оё ба онҳо метавон қаноат кард дар дастаи вазни 73 кило, ё ин ки агар маҳмадбек бипайвандад ба тими миллии ҷудо дар дастаи вазни 73 кило беҳтар хоҳад. ҳозир барои мусобиқаи бозиҳои олимпӣ вақти кам мондааст, 1 сол мондааст ва аз ин сабаб роҳбарият приняли такое решение, чтобы не допустить первых номеров, чтобы боёк гуштин гиранижада. А так 73 кило нас гуштин гирифтан, 100 кило мисол 100 болот гуштин гирифтан. Ҳамаро тамошо кардем. Бачаҳо баробар кор кардан. Масъалаи мо мисол проблемара камтарак дига хел мебинем да, барои чӣ ки мо дар ҳамон мусобиқое ки байналмилалӣ бо беҳтарин гуштингиро бо қаҳрамонон, бо чемпионои Европа қуввозмоӣ мекардем, тамрин мекардем, машқ мекардем, мо баъд яке аз онҳо худмон шидем ва мо ҳамин проблемаро дига хел мебинем. Барои ҳамин мо бояд ҳамин тамоми ҳамин мутахассисое ки мисол ҳастанд, мо бояд ҳамаи мо кӯмаки худро барои Федератсияи ҷудои тоҷик бояд расонем. ба унвони охир савол, паёми шумо, орзуву ормони шумо ва ҷудокорон тоҷик ба Федератсияи ба мудирияти тоза интихоби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон чӣ аст? Барои варзишгарои тоҷик бисёр имконияти васеъ пайдо шудааст ки тонанд хичона реализоват кардан. Барои ҳозир тамоми шароит муҳайё шуд. Акун машқу тамрина ва соҳиби ҷойҳои ифтихориву ва соҳиби обрӯ шаванд ва барои Федератсияи ҷудои тоҷик албатта медали тиллои бозиҳои олимпӣ хонам.